ассалому алайкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳам барои шумо платьяҳои фасон санг задаги тайёр, духтаги тайёр, размерашон ай чанд то чанд сар мешавад? ай 48 то 58 доран, расидкошам бисёрай, нархи 170 сомонӣ. Материал доинги тоза якум сортай. Сангош сваровский ай ба дараҷаи олизур баъд бисёр загия санг бисёр рафтагиани якнин. ай поён агар майдор бигирем ай поёнтар поёндам санга болошдам санга инамадамад бинен сангош айпе якум сот 170 сомон чизе ки ознам шумо дидестен инабиё нархшон 170 сомон. размершон як борига такрор кард 48 то 58 то 58 барои апои бузбаламам ҳастай. И боло ҳам ҳамин нарха на? Боло ҳам намин нарх астанд. Уна углам ҳамин нарха? ина маромад бинед то 58 размера чихе сангошон чотка задаги фасон кадаги 170 сомон. Кадомида ки маъқул мешавад нами WhatsApp да менависем шумо да мо дастафта дорем. Анаи куртое ки шумо дидестем ё чанда? 220. Инами 160. то куҷора 160? 460. Инами чизе ки шумо дар экран мебинед ё 160 сомонӣ нарх доранд. Инами 4 таи ки шумо дидестем. ай ҳарами кабуд ин тараф сар мешавад. ана чизе ки шумо экран мебинед 220 сомонӣ. 220 сомонӣ. Размераш ё дубайский паплен хат кадагия 220 сомон. Размера то чанд ай? 50 то 60. ай 50 то 60 дастанд. ҳай ҷои оптом як касе ки мисол бо оптом мегирам ё заказ мекунам бо оптом мо шумода арзон када дода метавонем. 160 сомон молодежный материал доинга. Материал доинги якум сортай марҳамат. То куҷора 160 сомон? То инами савза. То инами савза 160 сомон ай. ин тараф ё якшам 160 на марҳамат. ёшам 160 сомон даста. на кадомида ки маъқул мешавад ҳамин чизо меоен Хорбон 12 дарвоза меен роста ки меен ҳамин магазин ҳамин ҷоя. шумо метавонед ки хитонам омада харидорӣ кунед. вақте ки омада наметавонед ҳамин WhatsApp-ҳои поён да менависен мо дастафка мекунем. ҳамаи чизош оригинал ай ҷои аптовия. мо нархи донара шумо да гап задем. боқи сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро тамошо кунед. худоҳофиз.